Алейкум, бародаро. Ина Realme, ина Realme S55, 256 гигай, бақувватай, оперативаш бақувватай, 2200 сомон. Неиш Poco, 256 гигай, 256 гигай Poco, 2000 сомон. Неиш Samsung Galaxy M62, M62, батареяш 7000 мАч, и бой ҳамаш дазула, батареяш 7000 мАч, нархиш 2900 сомон. M62, Samsung Galaxy M62, хеле телефон кам дар камай. Неиш Poco, ям телефон састани зура, 128 гигай, 1800 сомон. Неиш Tecno, Tecno модели навай, 2800 сомон, батареяш 5128. Ина, бародаро, тамошо кунед. Я бародар гуфт 256 гига ракамера ки. Ина, бародар, тамошо кун, любой хел телефон дорем. Инаям Poco модели наваям, 256 гига, ина 52, 72, 73, 53, любой хел телефон, бародаро, дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Симоне. Бародаро, тамошо кунед. Realme 35 дорум, ина 1350 сомон оптовый нарх. Redmi Note 10 Pro дорум, 1900 сомон, оперативкаи 8900 сом. Ина, бародаро, тамошо кунед. Неиш Honor, модели гизалаям, нархиш 2200 сомон. Ина отпечатка айбара, 128 га, чи хеле айбу раиси айдана, нигоҳ кунед, хад мехапи, хид мекунӣ, мефаҳми. Ина пачка телефон, 2200 сом. Ина, бародаро, ТикТок ай шумо бениҳоят миннатдорем, ки дастгирӣ мекунед. Бародарам, дар раҳмати калон. Любой хел телефона, бародаро, дорем. Бародаро, шуморо чӣ гуфтанем? Дар Ютуб телефон чиз, Ютуб дан канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем, бародор, дар Ютуб «Телефон тиҷе». Тикток сум қатъия хел, бародаро, надора. Ина, бародаро, марҳамат, Айфон ина 13 овардагим, 14 овардагим, ина 11 000 сом пачка. Ина шумо телефон биёрем, болои сумтен Айфон овардагим, 60, любой хелиш ҳаста. Марҳамат, бародаро, номерои мо 907 89 18 18. Дар панои Худо бошед.